Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Апа ухарои азиз, чанд қад буд ки видео набуд. Дар ин мобайн ма Москва рафтам, 27-солагии компанияи Фаберлик буд. Як гала видеоҳои мотиватсионӣ тайёр кардагӣ будам, лекин ҳозир намонда будам. Баромад доштам, баромадма азиёт кардам, бо вохӯрӣ бо духтаракҳои командаам доштам, бо подписчиком вохӯрӣ доштам. бениҳоят хирсанд омадам ай Москва ва имрӯз пеш аз видеои мотиватсиониро барои шумо пешкаш кардан мехоҳам гапу хабарои нава барои шумо бирасонам. шумо медонед ки ман дар ширкати Фаберлик кор мекунам. Ман албатта видеои мотиватсиониро мекунам, видеои уборка, пухтупаз, ҳама универсални. ҳам дар Фаберлик кор мекунам, ҳам дар тарбияи фарзандон бандам. вақти ягон чиздам зиёдӣ надорам. вақте ки одам муваффақай, вақте ки одам кори хича дора, корш аз таҳти дил дӯст медора, барои ягон каси дигар вақти зиёдтирам надора. ва мехоҳам имрӯз гапи хабари нав чияй барои шумо бирасонам. дар ана ҳамин 27-солагии компания ҳар сол навигарӣ мешавад ва имсол руководствои компания хичон дар рӯи саҳна эълон карданд ки шахсоне ки дами момент дар компанияи Фаберлик каталоги 15, каталоги 16 бигем як ровна як ҳафта пас сар мешавад. Инами душанбеи оянда шахсоне ки директор мешаванд, ғайр аз 80,000 16,000 сомоне ки компания туҳфа месиҳад, 80,000 рубл ба урусиш, бигем ки болои 100,000 дига туҳфа месиҳад. И як намуд аксияҳай аз тарафи компания, гарантированный подарок. мақсад подарка ки гарантияш кати месиҳад туҳфа аз тарафи компания ва давом мекунад то каталоги 5/2025. ва дар ҳамин аксияи компания маъқул шуда барои шахсан духтаракое ки ҳамроҳи ман дар командаи ман кор мекунанд, фарқ надорад нав кор дамеояд ё ки кор кардестай, то ҳол директор набуд, ака кор мекунад директор мешавад, фарқ надорад иминой датаги ман, иминой датаги ягон дарагатсияни бриллиантни директори командамай, ҳамин командаи Саида Раҷабова боша, як ангуштарини тиллои зебо гарантияш кати айнои ман туҳфа мегирад. ин якум туҳфа буд. дуюм аксия ки аз тарафи компания шахсоне ки аз каталоги 16, анами каталоги ки як ҳафта пас сар мешавад, то каталоги 5/2025 садбалӣ мекунанд. садбала мешавад ки 10,000 дам кунӣ, 12,000 рубл дам кунӣ. умуман чизои дар кории хоната мегирӣ ё ки клиент дошта бошӣ, через клиентский чат кор мекунӣ, заказота мегирӣ, ироӣ мекунӣ. духтаракҳои мо 100 балл не, бисёришон 1000 балл, 500 балл ҳамихелӣ мекунанд. ва бигем ки гарантияш қатъи аз тарафи компания 17 намуд бигем ки предмете ки як набори калони барои кухни. ира ҳама дӯст медорад, орзуи ҳар як зане ки дар ошхонаи худ дӯст медорад ки барои шавҳаруш, фарзандош, падару модар, дӯстон, ёру рафиқонаш авқотҳои бамазза-пазза гарантированный подарка. лекин да ана ҳамин аксияи компания марам қуш шудам ва 3 билети ҳаҷи умра мондум. Айма розыгрышай. Чӣ гунае ки диден дар прямои эфири компания ман қарор доштам ва розыгрыши компанияро ман гузарондум. Биген барои ман як фахра ки як духтараке ки дар ҷангал зиндагӣ мекард, имрӯз дар прямои эфири як компания ки дар вес ҷаҳон номери 1 СНГда номери 1 баъди ҳавай, баъде ки одамизод анам хел ҷоҳо меравад, идеяҳои нав ба нав дар сараш пайдо бишудан мегирад ва ман кӯшиш кардам, меҳнат кардам ва дар фикри ақидаи ман омад ки ман 3 духтараки командама ба ҳаҷи умра роӣ мекунам. аллакай иштирокчӣ мешавад, фарқ надорад. шахсоне ки худи ҳозир дар ватсапи ман менависен, дар командаи ман регистратсия мешавен, шахсоне ки бигем ки умуман ҳичира намедонен, ай ҳозир менависен, ман шумо дар кора нишон метиҳам. фақат духтаракое ки уже дар компания ҳастен, дар дигар структураҳо кор мекунен, хутуна ғам натиҳен, ман регистратсия намекунам, перерегистратсия намекунам. хубташ оддӣ када фаҳмонам, агар ки шумо регистратсия шудагиена 4 моҳ заказ накарда бошен, компания шуморо удалит кардагиай, метонен мада муроҷиат кунен, ё ин ки заказ кардагиена аз охирон закази шумо 1 сол гузаштагиай,
این момент هم شما را کمپانی удалил میکنم و میتونیم که شما را رجیستراسیون کنیم، میتونیم که شما را مراجعت کنین و در розыгрыши ҳаҷи умрае ки ма специально барои духтараке ки тоза дар командаи ма пайваст мешаванд, личный объёмшон 100 балл мешавад. ма шумо дар роҳи бизнеса бигем роҳи анамо 100 балл кардана осонакша меомӯзонам. иштирокчи бигем ки розыгрыши ҳаҷи умра дар командаи ма мешаванд. болои гарантияш каси аз тарафи компания наборе ки дар ин параи видео мемонам 17 та предмет доранд. дастаҳош снимат мешаванд, ҳуй мешаванд, мегирӣ дар духовка мепазӣ, дрын ба дрын мегем ки ҷобаҷо мекунӣ, камакак ҷора мегира, ранги сирх дора, ранги дӯст медоштаи занҳо, гарантияш кати мегирен. ва агар ки яке аз шумо билети ҳаҷи умрора аз ма бурд карден, шумо метонен ё падар ё модартона аз тани хутон равона кунед. ин шанса ма барои шумо метиҳам. ё ин ки падар модар надошта бошед, метавонед холатуну амакитун, фарқ надора, ҳамо билет аз тани ман хариданай. ма шуморо аз пули ойлики худам, ин пулро ман ягон ҷо ҷамъ накардам. именно я ойлик ма полни да командам бахшидам. ҳамин мегирам, тӯҳфааш мекунам, тамом. ҳеҷ гап надора ки ма як каталог бе ойлик бимонам. барои командам ма ҳама вақт дар хизмат ҳастам. ва шахсоне ки то охири каталог як ҳафта мондагиам, ма 50,000 рубл тӯҳфа мондагиам. кадоме бурд мекуна 500 рубл дар регистратсиони номераш мегузаронам. духтароке ки намедонен ягон чи оиди бизнес, ҳолиам дер нашуда, марҳамат муроҷиат кунен. ма барои шумо роҳи бизнеса бо роҳи осон меомӯзонам. ин хел неста ки як саволтон дар ҷавоб тиҳем, я дигаша натиҳем, метиҳем. фақат бо сабр бошен, бо таҳаммул бошен ва тамом. ана ҳамин буд гапу хабарои ман. барои шумо тамошои хубро таманно дорам. видеоҳои бомбически мара интизор бошен. чӣ гуна бо духтарако вохӯрӣ кардем, чӣ гуна конференсиямона гузарондем дар Москва, ба чӣ кору борҳо машғул будем. бигем ки чӣ хел ҳаёти зиндагимон як ҳафта дар Москва гузашт. ҳамаша видео кардагим, чӣ гуна фабрика рафтем, чӣ гуна яхта рафтем, чӣ гуна рӯи саҳна да баромад кардем. ҳамаша мемонам, тамошо кунен. ҳазор раҳмати калон барои диққаттон. шахсоне ки кор кардан мехоҳед, фақат занг назанен, дар ватсапам бинависен, ма шумода кора меомӯзонам. ассалому алайкум подписчикои азиз, тамошобинёни меҳрубони ма. ҳама каса сӯзен хубен. имрӯз ма қати кӯдакам ресторани турецкий Искандар Новосибирск омадем. барои чӣ? барои чӣ омадем? Что поручили пятерки. Мухаммад ирус сколько пятерок получил? 3 пятерки. А Мустафа ты сколько? Мустафа? 1. Какую одну? 3? По математике 2 пятерки. Молодец. Извини, пожалуйста, я не знала. А у меня 5 пятерки. Исигими. Кто ма овардам қатим? Заказ кардагем аз якда чизи дар кори ма бояд аҷа бихонам. Зачем это не считать, бача? Чой турецкий заказ кардем. Ой, не возьми. Клубник қати харбуза. Дадрана кшам дора. Ман мегум чойникшон чиркина чӣ хале? Ёки доғай намедонам. Короче, вроде ресторани фасона. Чойникшон чим чӣ хале, видиш безе. ина овардан заказмуна иқаша. Ҳоли иқайгаша наовардиям. ин шашлика хомон. Букш музиката. Чун читамошо минан ба худо. Не, чиза куш. ма чиққа дӯстдори грибием. барои мо иштиҳои таом. хулоса тамошобино баёмона овардан, шашликомона овардан, хӯрдем ба мазза. ана видеое ки мондагӣ будам, комментариёра ним зиёдча адоб рид кардам ва ними дигарш ҳоли бигем адоб рид кардагӣ нест. оҳиста оҳиста як лав хонда ответ дода мондестам.
барои либосҳоро кашол кардам. Гуфтанд ки и пулдори кадом апай хоҳаран ҳастае ки мембири охия вай хари стиральни машина либос қуқкунак дорум беҳад калонай исроф ҳаромай. Барои 4 майкаву шортики кӯдакомо вай гирён намекунам. Кай ки курпоҳои кӯдакора простиношона простинои хидмаки шуштум баъд вай гирён мекунам. Целиком калонай охир беҳад калонай 10 килоай да 10 килоак 4 шортика андохта гирён намекунӣ ку ҳавай да меандозам гирён мекунам. раҳмат барои комплиментотон. борш ба маза омадаги ба действительно акма боршпази моҳир нестима лекин бо мазза буд, хушомадаги буд. миннатдорам барои ҳар яктаи шумо. смсҳои шуморо ҳама вақт дар комментарияи худам интизорум. ақидаҳои худтонро бинависен. бисёр хоҳиш кардем ки видеоҳои пухтупаз бисёр шава. кӯшиш мекунам ки бисёртар кунам, пухтупаз кунам. ҳоли бо да тортпазиам хондестам. як бор рафтам, ду бор рафтам, дига нарафтам. вақт нест. қатъи ҳами кӯдако мактаб авора мешам, монда мешам. рости гап ҳам кор ҳам кори хона ҳаматарафа беҳад хаста мешам. худо ба шукр, ба ҳамааш худо ба ҳазорон бор шукр мекунам, беҳисоб шукр. пахлава заказкадаги будем, на пахлавомам овардан. Ресторан турецкий омада, чӣ хел пахлава намехӯрӣ? Мам, почему это ресторан турецкий, а разговаривают по-таджикски? Потому что здесь таджики работают. Это может... тамошобинони азиз, ҳозир дами момент сезони кадуҳай. Ман чиқа кадура нағз мебинам. Фақат да манту, да самбуса, ихе да духовкаша рости гап нағз намебинам. Баъд ширкадурам нағз мебинам. шумо чӣ? Дар комментария бинависен. Обязательно комментариётонро мехонам, ответ метиҳам. видеои гузашта вақте ки гуфта будам ку отам гузашт, гуфтам худованд раҳмат мағфираташ кунад. я зан хулоса наистае ки диди чӣ хел падар ширинай, ту боши кӯдакота ай падарро ҷудо кадӣ. Мия савол метим да. Просто ина шумо тамошобино одамои холисена. Масалан шумо просто тамошобинен. Шумо айми зиндагии ма ай рӯзи аввал бисёритон қатима буден. Шахсоне ки набуден метавонен ки ай аввал роен тамошо кунен. Просто шумо ам як тамошобин. Кадом зана мехоҳад ки бебахш шавад, кадом зана мехоҳад ки фарзандош бепадар калон шаванд. Ина ҳамада савол. Ки да мефура? мардакора ку намедонам ягон занак намефуроша ки бебахш шавад ё ки кӯдакош сағира калон шаванд. аҳволи мара дидагӣ буден. Ман умуман дар мо инсоният дар корам набудам. кӯдакои ма бигем ки одама намедидан. одама умуман кӯдакои ма намедидан. лекин дами момент бовар кунед, ма ягона тарси ма ай ҳамин буд ки оҳ кӯдакои ма дарбадар нашаванд, оҳ кӯдакои ма мақсад азоб накашанд, оҳ кӯдакои ма бепадар калон нашаванд. чӣ кор мекунанд, чӣ кор мекунам, чӣ хел мерам, куҷо мерам гуфта фақат зиқ будам. худо ба шукр беҳисоб ай ҳеҷ кам нестанд. ҳамиш барои ма як давлати калонай ки солиманд, танашон солимай. барои ма ҳамиш муҳимай дами момент. барои ки дар уҷо мо мегем ки зиндагимон беҳад сахт буд. ҳама вая видео када монда намешид, ҳама вая гуфтарам намешид. мақсад ман ай 24 соат барои шумо ним соатина видео мебароварда мемондам. барои ҳамиқа биёен дили марам хафа накунена, худтонам авора накунен. барои ҳамо апае ки навистайда. баъд падари ма гузашт. ман аз он нагирифтам, рости гап да. барои чӣ? барои ки ман падарма дӯст медоштам. яда боре ки дидам меҳрш када будам, лекин ман меҳри падара надида будам дар зиндагӣ. худованд раҳмат мағфираташ кунад. лекин падари ман 94 сола гузашт. падари мара мегем ки маргаш не тӯюш буд. тӯй дошт падари ма. худованд ҳар касам ба ин син сол намерасона. ҳозир дар ҳамин замона ҳеҷ ка ба ин хели соло намеравад. ҳамо одамои қадим ба ин хели син сол мераванд. ҳозир ҳамин ёшои ҳозира то ҳамин 40 усуд то ҳамин 60 ели барои ки ҳама зиндагимон химикатай
ва мегем ки худо ба шукр хай беҳисоб ношукрӣ намекунам. қуввати одамои пештараро мо надорем. Айҳои зида 30 солаи миён дард, поча дард, рагои почаҳомон буромадагӣ, ҳамин мисол мада, рагои почаам буромадагӣ, камтар раб гардам, чанд соат хоб мерам, ранги одамои пиронсол бадин. ранги пештара нест одами ба қувват. лекин падари ман 94 сола ба дасту пои худаш гузашт. барои ҳамиқа ба аъзо гирифтани ма ягон фоида барои падари ман намераса ки ма аъзо гирифтам. Не, ма зиндагима ҳами чӣ хеле ки ҳаст давом додан мегирам, дуоро фаромӯш намекунам, қуръон мехонам ва дар ҳаққи падарам садақаро фаромӯш намекунам. вазифаи духтар будан ма иҷро кардастам, лекин ма бепадар калон шудагим. шумо худтон медонед, ма ира бисёр гуфтагиам. азбаски ки мара худованд давлат дод, ма шароит доштум, вазифаи духтар будан ма иҷро кардам, ҳам да падарам, ҳам да модарам. худованд умри модарма дароз куна. дар зиндагӣ барои мо ҳам падар буд, ҳам модар. чӣ гуна ки дар ин момент ма барои фарзандом ҳастам. аягом чӣ кам нестанд, хизматшо накардестам. бигем ки як ҳами расхоча агар бовар кунед, ман ҳисоб намекунам. ҳами як педагоге ки ҳар рӯз меояд як соати дастшон метиҳад, ҳар рӯз 1200 сумӣ мегирад. англиси Муҳаммад 6400, ямоҳаш ай Мустафо 4000. футболшон ай ҳардушон 6400. болои ай Фотима 2400. Фотима машқ мекунад аз садик. болои англисӣ мехона, ҳоли англисиша пулшана гуфтиян чанд қайрости гап. хайр аз худ калонай. ба ҳам кӯдакои Россия медонем ки ҳар чиса намехӯранд. чизе ки форашона ҳавая мехӯранд. ҳар чизи. ина тамошобино, мантуҳои ма тайёр шид. чака овкадам, чака кати мехӯрам. помидор бодринкам ҳасту чотани ахота реза кардан барои ман иштиҳои таом. рӯз лента омадам. қати ангам простим пододеяльникои хушрӯ мефурӯшанд. инҷа барои Муҳаммад Мустафо гирифтам, барои уют. короче, уют создаём сегодня до хона. обязательно видео мекунам. простим пододеяльнико. мерем к продукта харид. купиҷаи ваешабине тамошабино. зелено. як парчико мекунанд. пар куда комментария бинависед, парчикош мекунанд, ки безебшави наёмонаша. пари гарма? Не, пари хунук буда. пари хунук буда. я харид мекунам ва бо чанд қадам мерасам. ина конкрет мехарид кадам. не ки дар лента скидкаҳои хушрӯи ба дорам. бачашон свежия. иҷалакай харида кадем. ма ҳашамбара янга мара гирифта видео кадай. намефаҳма зозам яъни ми дасташ омадай. беҳад дӯст медорам мошин ҳай кардана, беҳад дӯст медорам. дар аввал қинайҳо, дар аввал камтар тарс ҳаст, лекин баъдан одам омӯхта мешавад.
кстати ҳоли праваи арсима нагирифтам тамошобино супоридам дахтарима ай сарто бега гузаштам як рӯз ай соати 9 то 6 бега дахтарима гузаштам чанд намо духтар гузаштам психолог гузаштам ранги экзамен бар ин 4 папка правилаҳои раҳа пурсидан ман супоридам балли зиёд гирифтам гузаштама лекин ҳоли правара хача нагирифтам правада супордагиам ҳоли документом да проверка ҳай бояд отпечатка палц супоридем хулоса оли як моҳ пас мегирам худо медона кай мегирам оли копияш хати гаштаистам хай коғазам додан ки документом да супордагиам хай да ҳаққи ма дуо кунен камтарак мушкил буда азоб кашидам конкретно духтар гузаридам беҳад азоб кашидам болои биромадам ки мошинма эскаватор бурдай намедонам куҷо бурам куҷоро биковам мошинма хай ёфтам мошинма ай соати 9 саҳар биромадам соатҳои 7 бегаҳ омадам ҳарчи хонам да ҳами хона якам наздикай агар ки хайка бачаҳом самостоятельниянд дахтарма сразу заняка мегира ёрдам мекуна беҳад дастгирӣ мекуна бачаҳома мегира беҳад миннатдорам бовар кунен иҷа як рӯз мегӯям ки беҳад кори бисёр доштам ҳичи авқот накардам қуртов заказ карда будам қуртови бамаза айточко иҷа боша баъди ҳамун рӯзе ки харид бед қуртов гирифта будам ҳамун бегашта қуртов заказ карда будам ана иҷа бигӯям ки простин пододеялникҳои кӯдакора полни алиш кардаистам рости гап ай любими василёк бисёр гирифтагӣ будем ҳамара садақа кардам ҳамара тақсим кардам простин пододеялникҳои нав гирифтам ҳозиро рости гап ҳамкорӣ намекунам қати любими василёк правилаҳои вайрам камтарак қин шудагия успед намекунам ана сад накни ами кӯдакора 100 бор мегӯям дар кухонӣ бихӯрен боз всё равно як чизак мебаранд дар рӯи диваншон мехӯранд ба крошка ҷамъ мешавад баъд агар ира тоза накунӣ айрӯи ба крапива гуфти худам клапи пайдо мешавад барои ҳамиқа эҳтиёт кунен ки бовар кунен беҳад чизи безе ба ҳами клапи пештар дар як квартира зиндагӣ мекардем дошт беҳад қинайда як ҷондори безебе ҳаст ки чӣ қадр эҳтиёт мекунам ами дам ба дам диванора ис мекунам тавошона тоза мекунам ами крошка пайдо мешавад ҳамон чиз хай инам хай кӯдакои шумо чӣ хеланд гӯш мекунанд шуморо гӯш намекунанд хай соли гузашта Мустафо хеле бачаи шух буд гӯш намекард ин сол хеле алҳамдулиллаҳ бачаи беҳтар шудагия мегӯем уқа ғам намесия гӯш мекунам бачаи калоним полни да бармай корома қатӣ мекуна хоҳар додараша нигоҳ мекуна авқот па авқот карданда ёрдам мекуна ҳозирашда дами момент коргар надорам дар хонам коргари ба дилам буд рафт як се коргари дига гирифтам ба дилам кор накарданд рости гап ҳозирашда дами момент кору бори хонамам хидм кардаистам кори бизнесам кардаистам бо ина мегӯем ки 3 билети ҳаҷи умра мондам дар аввали видео гуфта будам тона тамошо кунен кадом хоҳиши кор кардан дорен хоҳиши дар ҳаҷи умра иштирок шудан дорен бинависен кори беҳтарина бовар кунен тамоми ҳаёти афсонавии ма дар назари ман ҳаёти ма ранги афсона шуд ами Фаберлик иваз шудагия беҳтарин компания бовар кунен компания ки ҳама занҳои тоҷик дар инҷа роҳи зиндагишона ёфтан бовар кунен ҳаст як матал ҳаст мард меган ай худованд мебинад номард ай бандаш будан занҳое ки муваффақ нашиданд гунаҳгор моро карданд ин бизнес як площадкаи калон ай Фаберлик кадом муваффақ шава вай ҳеч қабда наметавонам баъди компания иҷа бигем ки хеш таборбозӣ нест иҷа ҳама одамои бегонаҳанд компания Россия честно причестно налогсборӣ официально агар мақсад документ ки кади оликои калон ки гирифтӣ официально ҳай оянда барои пенсия барои ҳамаш фоида да ягон минусавое надорад сол ай сол компания пеш рафтеста ҳамин сол дар конференсияи Москва ҳамин хел дарагацияни директора ай Узбекистон ай Азарбайҷон ай Монголия ҳамқа бисёре буданд ки беҳад духтаракҳои звания баромадагӣ бисёр буданд ҳамин сол директорро намегӯянд 3 партия дар рӯи саҳна файрочон карданд тамом кардам тамошобино якора таҳ кардам гирифтам неҷа кушозӣ мегӯм ёша чон порядка мекунанд
сумкошно расписаниеро мегирам, палисос мекунам, пола мешакам, тамом. Хали.